گفتم که نمیخورم خولا نمیخورم. زندگی همین گیر نمیخورم خولا. کیف همه دیوار میشه ба шавҳар додани духтарҳо аз сӯи падару модар ва бисёр сабаби нооромию нотинҷӣ ва ҷудо шудани оилаҳои навҷавонон дар замони имрӯзаи мо. Аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, ки то охир хуб гӯш кунед. Пас аз Парвардигор бузургтарин ҳақро болои ҳар яки мо ин ҳаққи падару модар аст. Дар шариат ранҷонидани волидон оқ ҳисобида мешавад. Вақте оиди эҳтиром ва итоати волидон суҳбат мекунем, ногуфта намонад, ки волидонро дар ҳама аҳвол итоат кардан хатост. Барои чӣ? Гоҳе мешавад, ки фарзанд ҳақ дорад волидонро итоат накунад. Дар ҷомеа хеле зиёд мешунавем, ки фалони духтар розӣ набуд, аммо ӯро бо зурӣ ба шавҳар доданд. Падари фалони духтарашро берозигиаш ба писари хишовандаш ба шавҳар додааст. Ин гуна хабарҳо дар байни мардум хеле зиёд паҳн мешавад. Дар шариати мо духтаракро берозигии худаш ба шавҳар додан ҷоиз нест. Ҳар духтаре, ки бо зурӣ ба шавҳар медиҳанд, ҳақ дорад, ки ба қозӣ ба истилоҳи имрӯза ба суд муроҷиат карда шикоят кунад. Пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар ҳадиси Бухорӣ ва Муслим мефармоянд, ки духтаронро то замоне ки худашон иҷозат надоданд ба шавҳар надиҳед. Саҳобагон пурсиданд: ай расули Худо, чӣ гуна духтаронро иҷозат пурсем? Пайғамбар гуфтанд: иҷозати духтар сукуташ мебошад. Ягон падару модаре ҳақ надорад духтарро ба зурӣ иҷобарон ба касе ба шавҳар диҳад. духтар вақте ба балоғат расидааст ва ақли расо дорад, касе ҳақ надорад ӯро ба шавҳар кардан маҷбур кунад. дар сунани Насоӣ омадааст, ки Оиша уммулмуъминин розиаллоҳу анҳо мегӯянд: боре духтараке ба назди ман даромад ва гуфт: падарам маро ба бародарзодааш ба шавҳар дод, то ин ки молу мулкаш бо бародарзодааш мерос бимонад. Аммо ман бо бародарзодаи падарам ба шавҳар баромаданро намехостам. ҳазрати Оиша мегӯянд: ман ба духтарак гуфтам: каме биншин, то Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам биёяд. Вақте паёмбар омаданд, ман ба паёмбар қиссаи духтаракро нақл кардам. Паёмбар зуд нафареро фиристонданд, то падари духтаракро ба наздашон ҷиғ занад. Вақте падари духтарак ба назди паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам омад, паёмбар дар назди падараш ба духтарак гуфтанд: ту ҳақ дорӣ шавҳаре ки падарат туро беиҷозат ба ӯ дод рад кунӣ, никоҳи беиҷозат басташударо вайрон кунӣ. Ту ихтиёр дорӣ бо шавҳаре ки падарат барояд интихоб кард зиндагӣ кунӣ ё ин ки аз ӯ ҷудо шавӣ. духтарак пас аз шунидани ин сухан мегӯяд: ман бо шавҳаре ки падарам бароям интихоб кард розӣ ҳастам. фақат мехостам бидонам оё занҳо ҳақ доранд барои худашон шавҳар интихоб кунанд ё не. дӯстони азиз, наворе ки дар оғози видео дидем, ин навор яке аз наворҳое ки дар интернет паҳн шуд маҷбуран ба шавҳар додани як духтари тоҷик мебошад. аз ҳамин сабаб падарону модарон бисёр эҳтиёт бошед, сабаби хонавайронӣ фарзанди хеш нагардед. бо шумо ҳастам Абу Мудассир. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.